Саломи пур аз меҳр ва муҳаббат нисори якояки шумо, дӯстон ва устодони олиқадр. Инҷо тасмим гирифтам шеъреро аз устод Озарахш бо ном «Нома поён ёфт» баҳри шумо қироат карда бошам. Нома поён ёфт, аммо нуқта мондан мушкил аст. Нома поён ёфт, аммо нуқта мондан мушкил аст. Нуқтае дар хотиру се нуқтаҳо андар дил аст. Бо забони ошноӣ санг гӯё мешавад. Суҳбати дарё ҷавоби ташнагии соҳил аст. Эй нигоҳат дар хаёлам гармии базми ғазал, эй нигоҳат дар хаёлам гармии базми ғазал, ҳар куҷое шамъ месӯзад, хумори маҳфил аст. Боғ дар боғи канорат чор фасли шакарин, кист мегӯяд дарахти орзу беҳосил аст? Дар хазонрезам баҳорат хирмани гул парварид, киштзори ишқварзон манзари обу гил аст. Хонаи чашми дилу ҷонам пур аз атри навост, корвон ҳар сӯ ки махмил мезанад, сарманзил аст. Эй сафои номи ту барномарези Озарахш, эй сафои номи ту барномарези Озарахш, нома поён ёфт, аммо нуқта мондан мушкил аст.